дунёи бевафо бо як асаба нанговар бародар монаи фархор ғаммоша ай дил бирувар мегам ай даҳак бидим бародарам ғарибӣ рафт ҳам мехонд ҳам кор мекард ай дунё бенасибӣ рафт қатъи тағом дауҷа якҷоя кор пеш мебурданд не ки дӯстои номард сайри якаҷон махӯрданд вақте зиндагӣ зур би тағом даҳакам ваъда кард духтарам майдударе духтарша дама ҳадя кард да ғарибӣ якам мафанду фиреб қатъи киштанд ҳама оилаи тағом ҷошта ай гапошон гаштанд диданд ки оилаи мо ай ҳеҷ ҷо надорада худ духтаршона шу доданд орзуҳо ма кардам барбод ман ба ғазаб омадам патсам бидим чӣ мекардам сара таги болишта ҷиқида мегуфтум мардам духтар тасумдор гирифт марам ай пишти лой шидам вақти соатиш омадӣ накун марам бошидам дихона дар душанбе дар ғарибӣ шоҳи шоҳум соҳиби зану фарзанд шукри фарзандои моҳум дидам духтарак то на сариш ғам нигоҳум кардак хито на мард нагирени на мара меган мардак омадам ма ғарибӣ нангу номӯз кардам задам ошава ҳама молу махидам ҳамаша кардам ягалаи дига та соҳиби ҳама чӣ кардам бо рӯзеш омад гуфтем дар дига касон номардам эмол парастои нодида шумо нодидаен мо азоб қатъи ёфтем шумо беазоб дидаен чашми шумо ай дунё сер намеша гӯш намерен дажи хоки лаҳата бихирен намеген зерен дунёи бевафо ту мара закалёнӣ кардӣ ҳама чира худоду деки меҳрма махам кардӣ орзу доштам як борак ранги кӯтакӣ ошиқ шам меҳрбандам дар ягон кас қатиш ягон ҷоат бирам ҳамихе рӯзам омад ранги тигил баҳор ёфтум марҷона бидай номуш гуфтум атирам мекофтум шукри худо шарои дорум 10 зана хиронум агар да барам бести нигоҳ мекунам ба ҷонам аввал духтари зур буд ҳичи барош жалка набуд баъд хости дорам ки на пешам биё мегуфт так зуд оста оста да ҳаёт путат кард янимаш кардам дига ай пишти ҳичи ду рӯз зиёд намегардам ишқу ошиқирам кардам ҳамаш ай пишти кисан марду номарди баднавс ҳамашон ай якка ҷинсан хешу табор ба сумай арӯсу ҷурат ба сумай сума нишоншон мети талабошон табасумай аги ҷо дӯсти соза биген ку пайдо кунемо баромон ҷон шатия ҷон барош фидо кунемо касера да зиндагӣ хафа кардам бибахшен ма ба ҳамин тамом мешареб меган ёи кишерма дарди хурдсоли зимани ишқу меҳрубонӣ бурди нафси дунё ту сари яру акаямро хурдӣ ман ҷавон будам паруболи маро ту шикастӣ ман кӯдак мурдам сари манзили ман ту нишастӣ дарди хурдсоли зимани ишқу меҳрубонӣ бурди нафси дунё ту сари яру акаямро хурдӣ ман ҷавон будам паруболи маро ту шикастӣ ман кӯдак мурдам сари манзили ман ту нишастӣ дорухонаи шифофармо дороҳои табииро ба шумо пешниҳод мекунад. Эпимедиумная паста барои бақувват кардани бадан, шахсоне ки бефарзанданд, хунук гирифтагии пойҳо, раккашӣ ва ҳамчунин барои ҳавсаларо баланд кардан. Фитосвичей барои аз бавосир, простатит, хунук гирифтагии узвҳои занона. равғани гули садбарг ба мушкилоти дил ва гардиши хуни рагҳо, дарди сар, илтиҳоби асабҳо, нигоҳубини пӯст ва ковокии даҳон ва ба дигар дардҳо шифо мебахшад. Самиюн Ван
барои зиёд намудани вазни бадан шахсоне ки харобанд ва бисёре аз намуди доруҳои дигарро ба шумо пешниҳод менамояд. бурда расондан ройгон мебошад. ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед.